Ба канали мо бародаро ина сешанбозори Вахш омадагием. Ҳамаи ҷо маҳкамай. Дар сешанбозори Вахшем, ҳамаи ҷо маҳкамай. Ягон ҷо кор накардаистааст бародаро. Имрӯз наметунем ба навор гирифта. Ина хитом бинед бародаро, ҳамаи ҷо маҳкамай, бехафагӣ хай омадем. Амраи дуруст хестем омадем бародаро, ҳамаи ҷо маҳкамай. Ҳама рыстай. Ин сешанбозори Вахш. Дар ин берун ягон мошин та савдо кайсана. Аз Сталин ҳама ҷо маҳкамай бародаро. Хуш омадед, хуш омадем. Я лайкира бҷиқе ку. Доброе утро, доброе утро. Акаҷон хуш омадед, хуш омадед. Хуш омадед ку. 8 касем бародарам, я лайкира бҷиқе. 11 касем. Салом алейкум. Алейкум ассалом акай Умед. Хуш омадӣ ака. Тунокун 14 касе ку я лайкира бҷиқе. Ина бародаро ин бозор даем ва ҳама рыста. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Хуш омадед бародаро, хуш омадед. Хуш омадед, хуш омадед. Лайка ба шатаб зане гуфтаям гапо. Ина бародаро сешанбозор ҳама рыстай. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Хуш омадӣ ака. Имрӯз ҳама рыстай ина. Хуш омадед, хуш омадед. 12 касе бародарои азиз, 13 кас. 5 класс ай. Ку буҷиқи ку амра. Намедунам, намедунам барои чизе ки ози омадем, ҳама ҷо рыстай. О, поли ака, намедунам. Ина ҳама ҷо бародарои азиз маҳкамай. Ин сешанбозорай. Поли ҳама ҷо маҳкамай. Ин ҳамҷо ҷои здания дида бошед, ҷои говмолбозорш буд. Ягон ҷо кор намекунам. Ҳама ҷо рыстай. Намедонам леки ака сабаб шай барои чӣ маҳкамай, леки ҳама ҷо маҳкамай. Ҳо, дар WhatsApp бинавис, реклама мекунам. 931 57 77 57 WhatsApp да бинавис. Ҳама ҷо маҳкамай. Бародарои азиз, 18 касе ку я лайкира бҷиқе. Ҳамин ҷо да боша я лайкира бҷиқе. Ин ҳаминҷа майда майда мардуми хай савдо кайсана, не ки бозоро хайрастан, аммо пеши даҳани дарда камакаки савдо кайсан. Ин ҳаминҷа картошка ва ҳар чи фурӯхтайсан. 13 و 18 بگی بچه ماشین تاجه بچه. هایکو. Ака тарбуз чандия? Тарбуз 3 та 10 сом. Тарбуз 3 таша 10 сомӣ мега. Тарбузора 3 таша 10 сомонӣ. Мардум ҳама ҷамъ гир као рафтаистанд. Тамом мардум асар кайсан акао? Мардум афтайсан сеташ 10 сом. Ҳамаи ҷо рӯста. Ина бародар азиз, бо чикор кунем? Ай баҳри шумо заҳмат меҳнати мо, баҳри ҳамун лайкҳои шумо, баҳри ҳамин подписатсияи шумо ай. Баҳри ҳам просмотр ай. Хайна ҳама рестай. Омадем баҳри шумо саҳари барвақт хестем омадем ҳама рестай. Мегардем бо мерем. Ин мошино довардан ҳамин сари раҳ қай фурӯхтаисан. Ҳамёрам гуфтаисан ки бире. Имрӯз бозор полни рестай, намедонам ба кадом хотир. Хайна кадмет ки ҳамин вахше яко бародарои азиз, ҳамин раҳ рӯра бинед. Инамиҷоро бинед. Местем бо ягон такси биёбем, мезанем мерем обратно. Ҳами ҷай маҳкам ай. Намедонам ака. Ҳама сешаин бозор пурсидаесам маҳкам ай. Инами ҷай маҳкам ай бародарои азиз. Ина кадмет ои ватана ёд ке ина бародарои азиз ова бинед. Ови ях. Бародарои азиз 18 касе куя лайкира бижеқе. Хай бо биё бирем як бор усуфу. Да усы чӣ гап боша? Беруно мардум малакиян дарак надоранд ки рестай. Омада обратно гашта рафтаистам бо. Акайра чанд гирифте? 850 сум. Беруно дай хай оварда фурӯхтаистам. Ёра чанди меги ака? Ё чанди? Чандия ниё? Якним мард. 1500 сума. Ҳама ҷо рустай бародаро. Ёра чанди меги ака? 800 700. Барои чӣ бозор орис мешаванд? Яноб мея барам хуб. Чанд хола? 1200. Мода ё хушхо? Мода. 1200 сомонаш мега. Ина бародар азиз, хай ҳама ҷо маҳкамаи бахшиш. Ин ҳафта нархи навора намефаҳмед. Ҳафтаи дига иншоалло хай баҳри шумо пешкаш кунем. Майли, хеб, бародари азиз, Худо нигаҳбонт боша. Хеб, мо бо обратно хона рафтем. Ҳама ҷо раста. Дар амони Худо бошед, бародари азиз.